Ба ҳамаи шумо дӯстони азиз, мухлисон ва дӯстдорони риштаи гӯштини аҷдодӣ. Хеле хуб медонем, ки дар фасли зебои баҳор Наврӯзи Хуҷастапай ба диёри офтобии мо меояд ва дар ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ мусобиқаҳои зиёди варзишӣ дар Тоҷикистон баргузор мегардад, ки маъмултаринаш гӯштини миллии гӯштингирӣ аст. Ва имрӯз дар деҳоти Пӯшинги ноҳияи Данғара гӯштини миллии гӯштингирӣ баргузор гардида истодааст. Ҳамакунун майдони набардро нахуст кӯдакону наврасон зеби дигар медиҳанд. Боистагӣ, албатта, ки аз мактаби гӯштини миллӣ ана ҳамин кӯдакону наврасон ба воя мерасанд ва ба оҳистагӣ ба майдонҳои бузург мебароянд. Ҷуфти дигар дар миёни наврасон рӯи гилем меоянд. Инҷо хотиррасон мекунем, дӯстони азиз, ки чун майдони гӯштингирӣ майдони мардумӣ аст, инҷо дақиқаҳои муайян ё имтиёзи паҳлӯ бадан ба инобат гирифта намешавад. Инҷо танҳо партофти ҳалоли паҳлавонон ҳисобида мешавад. Ва инҷо як ҳаракати дигар аз ҷониби ин паҳлавони наврас ва ҳалол. Хуб, ҳамин тавр, дӯстони азиз, бо ҳиссагӣ акнун паҳлавонони муваффақтар рӯи гилем омаданд. Юсуфзода Муҳаммад бо либосҳои сафед, камарбанди сиёҳ, ҳарифаш бошад Сарабек Кароматуллоев, ин ҳам аз ноҳияи Данғара, бо яктаки сафед, камарбанди сафед нерӯсанҷӣ мекунанд. Акнун рафти қувваозмоӣ бо ҳиссагӣ ранги дигар мегирад. Сарабек инҷо мехост иҷрои усул кунад, вале Юсуфзода Муҳаммад бо як партофти хеле олӣ ҳарифашро таслим мекунад. Акнун марҳилаи аввалро Муҳаммад Юсуфзода аз ноҳияи Данғара бо пирӯзӣ ҷамъбаст намуд. Хеле як партофти хубе дошт Муҳаммад Юсуфзода. Инҷо як ҳаракати дигар, паҳлавони хелати кабуд дошта бо як партофти хеле ҷаззоб бо ҳалуки даруни пой инҷо ҳарифро таслим кард. Хуб, амакунун, дӯстони азиз, Муҳаммад Юсуфзода бо яктаки сафед, ки як пирӯзӣ дошт, ҳамакунун бар муқобили Муҳаммадулло Раҳматов аз шаҳри Бохтар нерӯсанҷӣ мекунад. Ва акнун мебинем, ки дар рақобати дуюми худ чӣ гуна ҳунарнамоӣ нишон медиҳад Муҳаммад Юсуфзода аз ноҳияи Данғара. Муҳаммад Юсуфзода хилати сафед дорад ва ҳарифаш Муҳаммадулло Раҳматов аз шаҳри Бохтар бо яктаки сабз ҳунарнамоӣ мекунад. Ин ҳаракати паҳлавонон акнун дар дақиқаҳои аввал каме босуръат аст ва аз гиребони навбат мустаҳкам дошт Муҳаммадулло, вале Муҳаммад ба ӯ имкон надод, чун Муҳаммад таҷрибадидаи майдонҳои ҳам гӯштини ҷудо ва ҳам гӯштини миллӣ аст ва аз камарбанд доштан барои Муҳаммад хеле мувофиқ аст. Сари остин ва як ҳаракати дигар. На, баъд аз амри довар ҳаракатҳои иловагӣ дар кор нест. Муҳаммад Юсуфзода дар риштаи гӯштини ҷудо ҳам дар мусобиқаҳои дохилӣ хеле дурахшиши хуб дошт ва пайваста дар гӯштинҳои майдонӣ ҳам ширкат мекунад. Аммо дар мавриди Муҳаммадулло Раҳматов, паҳлавони шаҳри Бохтар, чандон мо маълумоти кофӣ надорем. Аммо инҷо як ҳаракати хеле зебои Муҳаммад Юсуфзода бо имтиёзи ҳалол Муҳаммадулло Раҳматовро таслим кард ва акнун ба оҳистагӣ роҳи худро ба марҳилаҳои ҳассостар мебарад Муҳаммад Юсуфзода, оне ки бо хилати сафед ҳунарнамоӣ мекард. Муҳсин Ғафуров аз Себистон бо яктаки сабз ва ҳарифаш Меҳрубони Рамазон бо яктаки сафед ҳунарнамоӣ мекунанд. Ҳаракатҳои Муҳсин ҳамакунун аз дақиқаҳои аввал бубинем ки хеле хубтар аст ва инҷо бо сари зону нишаста мехост партоф кунад Меҳрубон, аммо имконият барояш даст надод. Инҷо Меҳрубон аз камарбанди ҳариф ба таври лозима доштааст ва ҳалуки даруни пойро ҳам мехост як лаҳза истифода кунад, вале муяссар нашуд барояш. Роҳҳои таслим кардани ҳамдигарро пайдо накарданд то кунун. Ва рақобати Меҳрубони Рамазон ва Муҳсин Ғафуров мусовӣ инҷо эълон гардид. Ҳунарнамои бонувонро мо дар гӯштинҳои суннатӣ бисёр дидаем. Мавлуда Одинаева акнун бо шикаст додани як рақибаш бори дуюм рӯи гилем баромад ва таваҷҷӯҳ мекунем ки акнун ин паҳлавон писар метавонад ки бар муқобили Мавлуда пирӯзӣ ба даст биёрад. Мавлуда албатта таҷрибадидаи ҳам гӯштинҳои миллӣ ва гӯштини ҷудо мебошад. Усулҳои хоси гӯштини суннатиро Мавлуда дар сатҳи олӣ иҷро мекунад ва инҷо як ҳаракати ҳарифи Мавлуда Одинаева Мадинаи Рустам, Мавлуда Одинаева, Шоида Қаландарова. Ва чандин гулдухтарони дигаре ҳастанд ки зебогии гӯштини миллиро дар майдонҳо нишон медиҳанд. На, инҷо ҳаракати Мавлуда паҳлӯ буд. Ин паҳлӯ буд. Ин дар гӯштинҳои майдонӣ имтиёз ҳисоб карда намешавад. Бояд имтиёзи ҳалол инҷо ҳарифро таслим кунад Мавлуда. Нисбат ба рақиби аввале ки Мавлуда Одинаева дошт, ин ҳариф пурқувваттар аст. Кашмокашӣ ё ҳаракатҳо зиёдтар мешавад. Ҳарифи қаблии худро Мавлуда бо осонӣ бо имтиёзи ҳалол таслим карда буд. Ва мавқеият меҷӯяд Мавлуда. На, тоб намеорад ин паҳлавон бар кӯшишҳои Мавлуда Одинаева. Довари холӣ боша, марҳамат ҳастай, довари холӣ. Довари холӣ ҳастай ягон кас. Доварои холӣ. Хуб, бо усули сари севҷӣ ё усули камариро инҷо Мавлуда истифода кард, вале каме суръаташ пасттар буд. Агар бо суръат иҷро мекард, инҷо имтиёзи ҳалол мешуд. Вале нисбат ба ҳариф то кунун Мавлуда бартарӣ дорад. Бори дигар аз ҳамон усули камарӣ истифода кард Мавлуда, вале ин навбат ҳам мавқеият чандон хуб набуд. Чӣ мешавад? Инҷо дастболо эълон мешавад Мавлуда. Раҳмоналӣ Шарипов аз ноҳияи Рӯдакӣ аст бо яктаки кабуд ва бо камарбанди сиёҳ, либосҳои сафед Муҳсин Малаев. Ҳарду ҳамакунун аз паҳлавонони шинохта ҳастанд. Ҳунари хубтар шояд инҷо нишон бидиҳанд. Раҳмоналӣ Дар гӯштинҳои майдонӣ хеле дурахшиши хуб дорад. Муҳсин Малаев дар риштаи ҷудо муваффақ аст ва ҳамзамон дар гӯштингирӣ ҳам ҳунари шоиста нишон медиҳад. Нисбат ба Муҳсин Малаев, Раҳмоналӣ дар гӯштинҳои майдонӣ зиёдтар ҳунарнамоӣ кардааст ва таҷрибаи бештар дорад. Муҳсин Малаев ҷавонтар аст, аммо инҷо мо таваҷҷӯҳ мекунем, ки то куҷо ҳунари арзандаи худро Муҳсин бар муқобили ин ҳарифи бо таҷрибааш нишон медиҳад. Як пойзанӣ аз ҷониби Муҳсин ва ҳаракатҳои Раҳмоналӣ ҳамакунон барои бештар кардани фаъолнокии худ. Ҳар ду ҳам як мавқеияти муносибро ишғол карданд, вале якдигарро таслим кардан натавонистанд. Як комплект ба номи Абдулманон Холиқов аз ноҳияи Ховалӣ, Бахтиёр аз ноҳияи Данғара. Марҳамат, байни ҳардуш як комплект. Хуб, ин ҳам ба оҳистагӣ шояд ҳамон марҳилае ки роҳ ба сӯи шоҳҷоиза аст барои ҳар ду ин паҳлавонон бештар шавад, чунки Раҳмоналӣ дар чандин мусобиқаҳо барои шоҳҷоиза мубориза бурда буд. Муҳсин Малаев болотар ҳам гуфтем дар риштаи гӯштини ҷудо ҳунарнамоии хуб дорад. Зиёдтар фосила мегиранд аз ҳамдигар, бо эҳтиёт ҳунарнамоӣ мекунанд. Инҷо як ҳамлаи хуби Раҳмоналӣ буд, вале Муҳсин дифои хуб ҳам дошт. Хуб, ҳамин тавр рақобати Раҳмоналӣ ва Муҳсин мусовӣ эълон гардид, зеро натиҷаи даркорӣ дар ин ҷо ба қайд гирифта нашуд. Муҳаммад Юсуфзода, ки аллакай 4 пирӯзӣ дорад, бори панҷум акнун ба майдон омад ва марҳила ба марҳила барои ба даст овардани шоҳҷоиза наздик мешавад. Муҳаммад Юсуфзода, оне ки бо хилати сафед ҳунарнамоӣ дорад. Имрӯз Муҳаммад Юсуфзода беҳтарин партофҳоро нишон дод. Бо усулҳои маъмули гӯштини миллӣ рақибонро шикаст дод ва ин навбат ҳам мунтазир ҳастем, ки барои мухлисон як ҳунари арзандаи худро нишон медиҳад. Хуб аз камарбанд дошт, ҳамакунун мавқеият барои Муҳаммад хубтар аст инҷо. На, ин ҳаракат бидуни натиҷа. Ҳар ду ҳам аз камарбанд мустаҳкам доштанд мавқеият ва инҷо партоф, на паҳлӯ. Инҷо паҳлӯ, чун гуфтем, ҳисобида намешавад. Бо имтиёзи ҳалол бояд Муҳаммад рақибро мағлуб кунад. Албатта ҳаво хеле гарм аст ва паҳлавонон хаста ҳам мешаванд дар ин гармӣ, вале ба хотири мухлисон як ҳунарнамоии арзандаи худро нишон медиҳанд. Ва партофти Муҳаммад Юсуфзода ҳалол. Акнун Муҳаммадшариф Наҷмиддинов бо либосҳои сафед, камарбанди сиёҳ бо ҳарифаш Муҳаммад Раҳимов ҳунарнамоӣ мекунанд. Муҳаммад Раҳимов камарбанди сурх дорад. Муҳаммадшариф Наҷмиддиновро хеле хуб медонем. Дар риштаи гӯштини миллӣ ҳунари шоиста дорад. Дар риштаи гӯштини ҷудо ҳам ҳунараш арзанда аст ва инҷо як ҳаракати Муҳаммад Раҳимов буд бар муқобили Муҳаммадшариф Наҷмиддинов. Хуб, аз сари нав рақобатро оғоз мекунанд аз маркази майдон. Муҳаммадшариф Наҷмиддинов дар ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба гӯштингирӣ, ки мусобиқаи байналмилалӣ аст, шоҳҷоизаро ба даст оварда буд. Ҳунараш шоиста ҳам ҳаст ва имрӯз дар риштаи ҷудо ҳунарнамоӣ мекунад. Ин аввалин рақобати Муҳаммадшариф Наҷмиддинов аст, ки дар майдони деҳаи Пушинг ҳунарнамоӣ мекунад. Ва сари зону инҷо нишаста мехост партов кунад Муҳаммадшариф Наҷмиддинов, ки бештар мухлисон Муҳаммадшариф Наҷмиддиновро бо лақаби хирс мешиносанд. Ва имрӯз акнун хирс метавонад, ки хирсона ҳунарнамоӣ кунад ва бо чанголи хирсонааш ҳарифонро таслим кунад. Аммо маълум аст, ки Муҳаммад Раҳимов ҳам, оне ки камарбанди сурх дорад, ҳунараш хубтар аст. Бар муқобили Муҳаммадшариф Наҷмиддинов ҳунарнамоии арзанда карда истодааст то ҳамин дақиқаҳо. Муҳаммадшариф Наҷмиддинов аз ноҳияи Файзобод аст. Ва як бори дигар ҳаракати Наҷмиддинов ба оҳистагӣ. Акнун рақобати паҳлавонон пуршиддат мешавад. Як пойзонӣ аз ҷониби Наҷмиддинов, аммо на бо ин тарз албатта таслим кардани рақиб душвор хоҳад шуд. Дар оғози рақобат Муҳаммад Раҳимов фаъолтар буд, аммо чун мебинем акнун дақиқаҳои баъдӣ фаъолии Муҳаммадшариф Наҷмиддинов бештар мешавад. Марҳамат, марҳамат. Як соли ба номи Муҳаммад мемонем, ако. Ба номи Муҳаммад шаш ғолибият аст. Шаш ғолибият. Дига чек натен, ако, илтимос мекунем, чек натен дига охир. Аз гиребони Наҷмиддинов ба таври даркорӣ доштааст инҷо Муҳаммад Раҳимов ва инҷо як фанди хубе дошт Наҷмиддинов, вале бо сари китф бо зону нишаста мехост партов кунад Наҷмиддинов, вале вазни ҳариф гаронтар аст, аз ҳамин лиҳоз партов карда натавонист. Аммо то кунун ҳар ду ин паҳлавон ягон рақобати диданиро ба намоиш нагузоштанд. Рақобат яктарафа ҷараён дорад. Билохира талошҳои Муҳаммадшариф Наҷмиддинов барояш натиҷаи даркориро таъмин кард. Бо имтиёзи ҳалол Муҳаммадшариф Наҷмиддинов Муҳаммад Раҳимовро шикаст дод, амакунун роҳи худро ба марҳилаҳои дигар ҳамвор кард. Рақобати тӯлонӣ, вале натиҷаовар. Акнун Мавлуда Одинаева боз барои таслим кардани ҳарифи сеюмаш ба майдон баромад ва инҷо мутаассифона ҳарифи савуми Мавлуда Одинаева, ҳарифи ҷиддитар, ҳарифи пурқувваттар бо имтиёзи ҳалол Мавлуда Одинаеваро инҷо шикаст медиҳад. Аҳлиддин Давлатов бо яктаки сафед бо ҳарифаш Нурулло Турдиқулов аз ноҳияи Ёвон, ду сангин вазн дар як тарафи гилем ҳунарнамоӣ доранд, ки ба майдон баромадани паҳлавонони сангинвазн ҳам албатта инҷо барои мухлисону дӯстдорони гӯштини аҷдодӣ як рӯҳияи дигар мебахшад, чаро ки бештар дар миёни сангинвазнҳо ё нафароне ки вазни гаронтар доранд рақобатҳо ҷолибу диданӣ сурат мегиранд. Ҳамакунун ҳар ду ҳам хеле мустаҳкам доштанд аз камарбанди якдигар, роҳи партофро ҷӯё мешаванд, вале на, муяссар нашуд ба ҳар ду. Мухлисон ҳам садо мекунанд, ки бояд паҳлавонон ҳарчи зудтар рақобати диданиву рақобати ҷолибро ба намоиш гузоранд. Аҳлиддин Давлатов яктаки сафед ба бар кардааст ва Нурулло Турдиқулов бо хилъати кабуд ҳунарнамоӣ доранд. Акнун барои Аҳлиддин як мавқеияти муносиб ҳалол. Аҳлиддин Давлатов бар муқобили ҳарифаш Нурулло Турдиқулов аз ноҳияи Ёвон инҷо дастболо мешавад. Анамин гуна партофҳо хоси гӯштини миллии аҷдодӣ аст. Хуб, Мирзоҷамил Рамазонов бо шалвари сафед ва камарбанди сиёҳ бо ҳарифаш Мунис Идизода аз ноҳияи Данғара, ки камарбанди кабуд дорад, нерӯсанҷӣ мекунанд. Мирзоҷамил Рамазонов аллакай як пирӯзӣ дорад ва акнун дар даври дуюм ҳунарнамоӣ мекунад. Мирзоҷамил Рамазоновро бештар мухлисон, дӯстдорони гӯштини миллӣ бо номи Азиз мешиносанд. Дар ҳамин гуна майдонҳои мардонагӣ ё майдонҳои мардумӣ бо номи Азиз ҳунарнамоӣ мекунад, ки хеле як усули маъмулу машҳур дорад. Аз ду тараф аз камарбанд мустаҳкам медорад ва партоф мекунад, ки аллакай ба оҳистагӣ барои мавқеи муносибро гирифтан Мирзоҷамил Рамазонов ҳалол бо як партофти хеле зебо бо усули камарӣ Мирзоҷамил Рамазонов Мунис Идизодаро аз ноҳияи Данғара таслим кард ва ин ҳам ба хотири мухлисон як ҳаракати зебои дигар дар анҷоми қувваозмоӣ буд. Анакунун таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати боз паҳлавонони вазнашон гаронтар. Файзалӣ Яхшибоев бо яктаки сафед ва камарбанди норинҷӣ, ҳарифаш бошад Абдумаҷид Холов аз ноҳияи Восе. Ӯ низ камарбанди сафед дорад бо миёнбанди сафед. Ҳар ду акнун нерӯсанҷӣ мекунанд. Файзалӣ Яхшибоев дар мусобиқаҳои гӯштингирӣ пайваста ширкат мекунад. Ҳамакунун имрӯз ба хотири зебзинат додани майдони деҳоти Пушинг рӯи гилем омадааст ва акнун ҳунарнамоӣ мекунад. Ин рақобати аввали Файзалӣ Яхшибоев аст, ки бар муқобили Абдулмаҷид Холов аз ноҳияи Восе ҳунарнамоӣ мекунад. Ҳаракатҳои Файзалӣ Яхшибоев нисбат ба ҳариф аз ҷиҳати қаду бас бартарӣ зиёд дорад Файзалӣ Яхшибоев. Ва акнун аз камарбанд медорад Файзалӣ ва акнун бояд барои партоф кардан талош кунад. Файзалӣ Яхшибоев дар чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ дар соли 2023 ҳунарнамоӣ карда буд, аммо аз марҳилаи аввал ноком шуд. Мухлисон ӯро бо ҳамон доктор гуфта садо мекунанд ва ҳалол ҳаракати Файзалӣ Яхшибоев инҷо Абдулмаҷид Холовро аз ноҳияи Восе таслим мекунад. Ҳамакунун бо ҳамон гуна як чеҳраи хеле хандону як таъби болида аз рӯи гилем берун мешавад. Тантанаҳои Наврӯз ва баргузории мусобиқаи гӯштини суннатӣ имсол дар манотиқи гуногуни Тоҷикистон дар сатҳи хеле хуб баргузор гардид. Мусобиқаҳо хеле зиёд буданд, махсусан бузургтарин чорабиние ки аз риштаи гӯштини миллӣ дар арафаи Наврӯз баргузор гардид ҷоми раиси шаҳри Душанбе буд ва инҷо ҳаракати Наҷмиддинов ҳалол. Хеле воқеан ҳам талоши хуб дошт ва дуюмин пирӯзии худро Муҳаммадшариф Наҷмиддинов ба даст меорад ва ҳамакнун роҳашро барои касби шоҳ-ҷоиза ба оҳистагӣ ҳамвор мекунад. Мирзоҷамил Рамазонов яктаки сурх, камарбанди сиёҳ дорад. Сайчор Раҳматуллоев бошад бо яктаки кабуд ҳунарнамоӣ сабз ҳунарнамоӣ мекунад ва ҳамон усули дӯстдоштаи худро аз дақиқаҳои аввал Мирзоҷамил Рамазонов истифода мекунад. Аз миён доштан ва як пойзанӣ аз ҷониби Сайчор Раҳматуллоев, аммо бидуни натиҷа. Тамоми мухлисону дӯстдорон айни ҳол таваҷҷӯҳашон маҳз ба ҳамин рақобат аст, ба рақобати Мирзоҷамил Рамазонов ва Сайчор Раҳматуллоев. Сайчор Раҳматуллоев аз ноҳияи Восе аст, ки аллакай як мавқеияти хеле хубро ишғол кардааст. Сайчо аз камарбанд мустаҳкам доштааст, мехоҳад ҳарифро ба қафо партоф кунад, вале натавонист. Эҳтиром дар ҷои аввал меистад. Ин паҳлавононе ҳастанд, ки қаблан ҳам гуфтем, даъвогарони шоҳҷоиза ба ҳисоб мераванд. Мирзоҷамил Рамазонов ду пирӯзӣ дорад дар ҳамин майдон. Сайчор Раҳматуллоев бошад Муҳсин Малаевро шикаст дод, як ғалаба дорад. Соли гузашта дар ҳамин майдон Мирзоҷамил Рамазонов шоҳҷоизаро ба даст оварда буд. Яъне майдон акнун то ба ҳамин лаҳзаҳо ба номи Мирзоҷамил Рамазонов аст. Як анъанаи гӯштингирӣ ҳамин аст, ки касе ки шоҳҷоизаро мегирад, майдон ба номи ҳамон гузошта мешавад то Наврӯзи дигар. Айни ҳол майдони деҳоти Пушинг ба номи Мирзоҷамил Рамазонов аст. Хеле бо эҳтиёт ҳунарнамоӣ мекунанд. Як пойзанӣ аз ҷониби Мирзоҷамил Рамазонов, вале Сайчо ҳам ҳунари арзанда дорад. Дифои хуб ҳам кард инҷо. Аз гиребон Сайчо хеле хуб доштааст, вале Рамазонов мавқеиятро дигар мекунад. Кашмокашӣ ва талошҳои Мирзоҷамил Рамазонов инҷо бештар ҳастанд ва аз ҳамон ду тарафи камарбанд доштан ё ҳамон гурмушт мегӯем, аз ҳамон зиёдтар истифода мекунад Рамазонов. Мирзоҷамил Рамазонов дар мусобиқаи ҷумҳуриявии гӯштингирӣ дар Наврӯзгоҳи пойтахт соли 2019, агар иштибоҳ накунем, ё 20 буд, бисёр бо эҳтиёт рақобат мекунанд. Як ҳамлаи Мирзоҷамил Рамазонов ва Саидшоҳ дарҳол худро ба замин партофт, нагузошт ки иҷрои усул кунад Рамазонов. Чун болотар ҳам гуфтем, ҳар ду рақиби ашадии ҳамдигар ҳастанд, аз равиши гӯштингирӣ ҳамдигар хеле хуб огоҳ ҳастанд. Аз ҳамин лиҳоз ҳунарнамоиашон ҷолибу босуръат ҷараён мегирад. Хуб, акнун рақобати Мирзоҷамил Рамазонов ва Саидшоҳ Раҳматуллоев дар рӯи сабза сурат мегирад ва мавқеият барои Азиз хеле хуб аст. Партоф бояд инҷо кунад. Ҳар ду ҳам хеле хуб доштанд якдигарро. Ҳаракати Мирзоҷамил Рамазонов на ин баъд аз оне ки Саидшоҳ Раҳматуллоев дар замин буд, ҳаракат дар замин дар гӯшини миллӣ ғайриқоида аст. Ҳалол! Мирзоҷамил Рамазонов билохира баъд аз кашмокашиву талошҳои зиёд Саидшоҳ Раҳматуллоевро таслим кард бо як партофти хеле зебо, бо имтиёзи ҳалол дастболо гардид. Рақобати тӯлоние ки ҳарду ин паҳлавон доштанд, билохира бар суди Мирзоҷамил Рамазонов ба анҷом расид, ки пайваста акнун бештари рақобатҳо бар ҷониби Рамазонов буд. Ин навбат ҳам Мирзоҷамил Рамазонов ғолиб баромад. Рақобати Файзалӣ Яхшибоев бо Файзиддин паҳлавон идома дорад. Файзалӣ Яхшибоев як ғалаба дорад. Сангинвазнҳо ҳамоно ба оҳистагӣ барои касби шоҳҷоиза, барои касби шоҳҷоиза. Яхшибоев зиёдтар талош карда истодааст. Ҳар ду ҳам аз гиребон доштанд. Яхшибоев акнун аз ду гиребони Файзиддин медорад. Ҳар ду ҳам эҳтиёт мекунанд. Ва пойзаниҳои Яхшибоев инҷо каме пои ҳариф лат бардошт. Файзалӣ Яхшибоев ва Файзиддин аз паҳлавонони Сангин вазни ин мусобиқа ба ҳисоб мераванд. Ва талоши Яхшибоев инҷо, аммо на. Чандон ҳунари хуб нишон надода истоданд ҳар ду ин паҳлавон. Ба оҳистагӣ акнун фурсати он расидааст, ки паҳлавонон барои касби шоҳҷоиза мубориза баранд. На, ин шакли қувваозмоӣ барои ҳар дуам бенатиҷа хоҳад буд. Ва талоши Яхшибоев. Ва барои Яхшибоев инҷо фурсати хеле хуб буд. Қариб буд, ки зидди ҳамла қарор бигирад Файзали Яхшибоев. پهلوان از ناحیه همدانی سعیدشاه و پهلوان از ناحیه ونج مقصدشاه. بین هر دوش یک تلویزیون پلاستیک برآورد. رفتیم. Ва инҷо Яхшибоев зиёдтар кӯшиш мекунад, ки иҷрои усул кунад, вале фурсат барояш даст намедиҳад. بچه خفا میریم، بچه خفا میریم، خفا میریم، خفا میریم بچه. بس تمام تمام، اخی بریم، اخی بریم، اخی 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 بچه، اخی بریم اخی بریم دیگه. هیچ کنه نیست اینجا، هیچ کنه نیست بچه. اخی رفتیم، اخی رفتیم. بچه ها اینجا اعلام میکنیم. اکا قیامیدین قطعی، اکا بیا اینجا، بیا اینجا، بیا اکا، اکا. نمیمانیم ما زیری چی. Хуб, бо сабаби лат бардоштани Файзиддин, Файзали Яхшибоев дар ин рақобат дастболо мегардад. Муҳаммад Юсуфзода 7 ғалаба дорад, ҳамакнун бори 8-ум бо Аҳлиддин Исозода рӯи гилем омадааст. Аҳлиддин ҳам як ҳаракатҳои хеле хуб дорад. Муҳаммад Юсуфзода бо шалвари сиёҳ ва яктаки сафед аст. Аҳлиддин бошад бо камарбанди сурх ҳунарнамоӣ дорад. Муҳаммад Юсуфзода то ба ҳамин марҳила ҳунари хеле шоиста нишон дод ва даъвогар як, чун гуфтем дута шоҳҷоиза аст, ду шоҳҷоиза, яъне автомашина аст. Инҷо як ҳаракати Аҳлиддин, яке аз нафарони муддаӣ барои як шоҳҷоиза ана ҳамин Муҳаммад Юсуфзода аст, дар ҳоле ки агар аз ҳамин рақибаш гузарад. Вале Аҳлиддин ҳам хеле инҷо ҳунари арзанда нишон дода истодааст. Мавқеияти хубро ишғол кардааст Аҳлиддин ва Муҳаммад Юсуфзода бошад барои партов кардан талош мекунад. Инҷо довар ишора мекунад ки истед. Хуб, бори дигар аз маркази гилем рақобатро ба тозагӣ шурӯъ мекунанд Аҳлиддин ва Муҳаммад Юсуфзода. Муҳаммад акнун талош мекунад барои иҷрои усул, вале Аҳлиддин ҳам хеле мавқеияти хубро ишғол карда буд. Талоши Муҳаммад инҷо хуб буд, вале нуқтаи ниҳоӣ ба таври даркорӣ амалӣ нашуд. Барои Муҳаммад ин рақобат хеле рақобати муҳиму рақобати ҳассос аст, чаро ки баъд аз шикаст додани ҳамин рақибаш ӯ фурсат меёбад ки барои шоҳҷоиза автомашина мубориза барад. Инро ҳам соҳибони майдон ишора карданд. Як пойзанӣ аз ҷониби Муҳаммад ва ин шакл барои ӯ чандон хуб набуд. Албатта солҳои охир, чун агар таваҷҷӯҳ кунем, барои қадршиносии паҳлавонон, барои ҳунари хубашон аз ҷониби ташкилкунандагони чорабиниҳои гӯштингирӣ тӯҳфаҳои арзишманд гузошта мешавад. Қариб дар ҳама мусобиқаҳои майдонӣ дар қаламрави кишвар шоҳҷоиза автомашина ба хотири ҳунари хуби паҳлавонон таъсис дода мешавад. Имрӯз ҳам ду шоҳҷоиза барои ғолибон муайян шудааст. Ва Файзалӣ Яхшибоев ҳам акнун бори сеюм, бори чаҳорум ба майдон омад. Чун гуфтем аз миёни сангинвазнҳо шояд ӯ низ барои шоҳҷоиза мубориза барад. Вале инҷо таваҷҷӯҳ аслан ба Муҳаммад Юсуфзода аст ки 7 рақобат дорад, 7 пирӯзӣ дорад ва роҳ ба сӯи автомашина шоҳҷоиза барои Муҳаммад. Аммо Аҳлиддин Каримов ҳам ҳунараш то кунун шоиста аст бар муқобили Муҳаммад Юсуфзода. Ёдовар мешавем ки Аҳлиддин бо камарбанди сурх ҳунарнамоӣ карда истодааст, як таки сафед, ва Муҳаммад бошад бо шалвори сиёҳ ва хилати сафед. Файзалӣ Яхшибоев ҳамоно барои таслим кардани ҳарифаш талош дорад. ғалаба дошт, Яхшибоев 2 ғалаба дошт, мусовӣ ҳам дошт ва ҳамакунун боз дар ин рақобат мехоҳад даст боло гардад. Талошҳояш хеле хуб аст. На, дар замин ҳаракат кардан ғайриқоида аст. Рақобати Муҳаммад ва Аҳлиддин боз идома меёбад. Аз камарбанд мустаҳкам ҳарду доштанд ва талоши Муҳаммад ва бояд партоф кунад. На, инҷо Аҳлиддин зидди ҳамларо мехост ба кор барад, вале барояш муяссар нашуд. Муҳаммад ва Аҳлиддин рақобаташон хеле тӯлонитар шуд ва як ҳаракати хеле хубе дошт инҷо Муҳаммад, вале нашуд. Аҳлиддин бар муқобили Муҳаммад Юсуфзода, ки 7 ғалаба дорад, то ба ҳамин дақиқаҳо ҳунари арзанда нишон дода истодааст. Муҳаммадшариф Наҷмиддинов ва Мирзоҷамил Рамазонов, чун болотар ҳам гуфтем, муддаиёни шоҳҷоиза ҳамакунун барои шоҳҷоизаи аввал мубориза мебаранд. Муҳаммадшариф Наҷмиддинов бо камарбанди сиёҳ, либосҳои сафед аст ва Мирзоҷамил Рамазонов бошад хилати сурх ба бар кардааст. Акнун ин рақобат яке аз рақобатҳои хубу диданӣ хоҳад буд ва бо сари китф мехост партоф кунад Муҳаммадшариф Наҷмиддинов, вале ин ҳолатро ба хубӣ контрол карда тавонист Мирзоҷамил Рамазонов. Ҳарду ҳам то ба ин марҳила албатта ҳунари шоиста доштанд, 3 ғалабаӣ доштанд ва ҳамакунун барои касбияти волои ҳарду ин паҳлавон шоҳҷоизаи аввал гузошта шуд. Дар вазни 73 килограмм борҳо дар гӯштини ҷудо ҳарду вохӯрда буданд, дар гӯштинҳои майдонӣ ҳам зиёд вохӯрда буданд ва ҳамакунун имрӯз дар майдони паҳлавонии деҳоти Пушинги ноҳияи Данғара ҳунарнамоӣ мекунанд. Ёдовар мешавем, ки Мирзоҷамил Рамазонов соли гузашта дар ҳамин майдон шоҳҷоизаро ба даст оварда буд. Яъне майдон то кунун ба номи Мирзоҷамил Рамазонов аст. Аммо акнун Муҳаммадшариф Наҷмиддинов метавонад, ки имсол дар ин майдон аз худ як ҳунари шоиставу арзандаро нишон диҳад. Ва талоши Рамазонов ҳарду ҳам борҳо шоҳҷоиза аз гӯштинҳои суннатӣ ба даст оварданд. Дар гӯштини аҷдодӣ ҳамакунун имрӯз ҳама таваҷҷӯҳашон ба рақобати ҳарду ин паҳлавон аст. Бой-ой-ой! Усули дӯстдоштаи Муҳаммадшариф Наҷмиддинов бо сари зону нишастан ва баъдан партоф кардан, аммо усули дӯстдоштаи Мирзоҷамил Рамазонов бо ду даст аз камарбанд доштан ва ҳарифро оғӯш кардан. ва баъдан партоф кардан аст. Албатта барои шоҳҷоиза мубориза бурданд. Чӣ гуна ҳаракати олие дошт Рамазонов, ки бо суръат буд ин ҳаракаташ. Ва инҷо мавқеият ҳам барои ҳам Муҳаммад Шариф, ҳам Мирзо Ҷамил мусоид буд, вале нуқтаи ниҳоӣ хуб нашуд. Муҳаммад Шариф Наҷмиддинов, чун гуфтем, аз ноҳияи Файзобод аст. Мирзо Ҷамил Рамазонов аз ноҳияи Вахш. Аз касбияти ҳамдигар ба таври хубӣ огаҳ ҳастанд. Ба ҳамин хотир мағлуб кардани ҳамдигар ҳам душвор хоҳад шуд. Дар сурати мусовӣ ба анҷом расидани қуввозмоии ҳарду ин паҳлавон, шоҳҷоиза албатта ба онҳо супорида намешавад. Ба ҳамин хотир бояд инҷо ҳатман ки ғолиб муайян шавад. Мухлисон аз ҳунари хуби ҳарду ин паҳлавонони майдонзеби гӯштини аҷдодӣ огаҳ ҳастанд, медонанд ки чӣ гуна гӯштинро нишон медиҳанд. Вай-ой-ой! Чӣ гуна олӣ буд аз ҷониби Мирзо Ҷамил Рамазонов, аммо нуқтаи ниҳоӣ чандон хуб нашуд. Агар ҳамин партоф ҳалол мешуд, беҳтарин усуле ки бо сари китф болои сар бардошта партоф кардан аз ҷониби Мирзо Ҷамил Рамазонов инҷо нишон дода мешуд. Бори дигар аз ҳамин равиш ду маротиба аст ки истифода мебарад Рамазонов, вале Муҳаммадшариф Наҷмиддинов дар осмон худро дифоъ мекунад. Инҷо каме аз миёнаш лат бардошт Муҳаммадшариф Наҷмиддинов, чун дар ҳангоме ки Мирзо Ҷамил Рамазонов дар ҳаво партоф мекард, тоб хӯрд, миёни худро тоб дод Муҳаммадшариф Наҷмиддинов ва аз миёнаш каме лат бардошт. Хуб, умедворем ки ҷароҳати бардоштаи Муҳаммадшариф Наҷмиддинов чандон ҷиддӣ нест. Ӯ метавонад ки рақобатро идома диҳад ё на. Бале, инҷо Муҳаммадшариф Наҷмиддинов метавонад ки рақобатро идома диҳад. Албатта, чун гуфтем, барои шоҳҷоиза аст инҷо мубориза ва ғолиб бояд муайян шавад. Наҷмиддинов ҳам дубора ба майдон баргашт. Хуб, аз сабаби лат бардоштани Муҳаммадшариф Наҷмиддинов Мирзо Ҷамил Рамазонов инҷо ғолиб эълон карда мешавад ва шоҳҷоизаи аввалро маҳз Мирзо Ҷамил Рамазонов соҳиб шуд бо шикаст додани Муҳаммадшариф Наҷмиддинов. Ҳамин тавр баъд аз пирӯзии Мирзо Ҷамил Рамазонов, ки шоҳҷоизаи аввалро ба даст овард, барои соҳибӣ кардани шоҳҷоизаи дуюм Музаффар Исоев ва Муҳаммад Юсуфзода ҳарду аз ноҳияи Данғара барои шоҳҷоизаи дуюм мубориза бурданд, ки дар ин набард Муҳаммад Юсуфзода ғалаба ба даст оварда шоҳҷоизаро моли худ кард. Бо ҳамин тантанаи гӯштини миллӣ дар деҳоти Пӯшинги ноҳияи Данғара ба анҷом расид.